Бо фарорасии фасли тобистон меваву сабзавот фаровон гардида, мавсими захираи маҳсулоти хӯрокворӣ барои фасли зимистон шурӯъ мешавад. Дар ин давра хоса бонувони мо хеле сертараддуд мешаванд. Кадбонуҳо аз меваҳои шаҳбор ва сабзавоти тару тоза анвои гуногуни хӯришу шириниҳо омода ва барои зимистон захира менамоянд. Аз замонҳои қадим мардум ҳамин гуна маҳсулотҳоро дар шаклҳои гуногун захира мекарданд. Барои захираҳои масалан ғалладонҳо агар танҳо анбори болои замин зарур бошад, барои нигаҳдории баъзе маҳсулоте ки дар шакли тар нисбатан нигаҳдорӣ мешуданд, ҳифз мешуданд, барои онҳо албатта сардхонаҳо лозим буд ва сардхонаҳои мардуми қадима дар шакли падвал ё таҳхонаҳои махсус, ки дар дохили хона сохта мешуд, нигаҳ дошта мешуд. Яъне захира аз меваҳо дар шакли хушк ҳам мешуд. Албатта масалан зардолуро дар шакли хушк, ки мардум онро қоқ мегуфтанд, нигоҳ мешуд. Бояд бигӯем, ки калимаи қоқ, ки имрӯз танҳо барои зардолу маҳсуб меёбад, дар баъзе аз навоҳии минтақаи вилояти Суғд танҳо агар ба зардолу нисбат дода шуда бошад, ин дар маҷмӯъ қоқ буд. Яъне ҳама навъҳои меваро вақте қоқ мекарданд ё хушк мекарданд, ҳамаро дар назар дошт, яъне танҳо ба зардолу мансуб набуд. Сокини пойтахт Сафарбӣ мегӯяд, дар хона ҳамасола дар фасли арзонии мева ва сабзавот то 150-200 дона шиша оби мева, қайлаи помидор, хӯришҳои мухталиф, мураббои гуногун ва бодирингу помидори шӯр консерва мекунем. Дар фасли зимистон бинобар кам шудани меваю сабзавот дар ҷумҳурӣ организми одамон аз витамин кам мешавад. Барои он ки аз витамин кам нагардад организми мо барои худ на танҳо дар ҷои кор, дар хона, барои худ, барои фарзандон, волидон захираҳои тобистона, захираи зимистонро мекунем. Яъне дар тобистон барои зимистон захира мекунем. Аз ҷумла захираи шарбати меваҷот, варени, мураббо, хӯришҳо. Зиёда аз 100-200 банка дар хонаҳоямон банкаҳоро маҳкам карда барои захира барои зимистон мемонем. Дар рӯзаки тобистон мехӯрем ғами зимистон гуфта бисёр зарбулмасалу мақолҳо низ байни худ мегӯянд. Яъне ки бештар бонувони мо барои захираи зимистон ҳамчун бонуи анҷомкор гӯем хато наменамоем, чунки ҳар як мевае ки дастрас мекунанд, ҳар як сабзавоте ки имрӯзҳо дастрас менамоянд, кӯшиш менамоянд, ки барои захира намудани фасли зимистон онро анҷом намоянд. Бояд гуфт, ки бонувон дар асоси ҳидоятҳои ҳамешагии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти меҳнати содиқона ва истифодаи мақсадноки замини наздиҳавлигӣ, ки баробари таъмини фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ дар бозори истеъмолӣ, ҳамчунин ба баланд гардидани сатҳи некӯаҳолии сокинон мусоидат мекунад, дар назди заминҳои наздиҳавлигии худ ба парвариши помидор, бодиринг, қаламфури булғорӣ, боимҷон, лаблабу, кадуҳо ва навъҳои гуногуни зироатро ба роҳ мондаанд. Мо ана аз помидор ана шакароб кардем. Ана инҷа ба дида истодед, ана аз зардолу шарбат тайёр кардем. Ана боз аз ана олучаю ана олу, аз олучаю олу ана шарбат тайёр намудем, захираи барои зимистон. Бодиринги шӯр барои бошандаҳои муассисае, ки баъд ҳам хӯрокашон ба истифода мебаранд, ҳам зимистон онҳо ба хел метемда барои хӯрданашон. И ҳамаш аз хоҷагии ёрирасон, аз заминҳои худам. Ҳар кадбону агар зеҳни буро дошта бошад, метавонад, ки барои захираи зимистони худ аз ин ё он навъи маҳсулотҳои гуногун як навъи туршонидашуда ё очориро пухтаю омода карда тониста бошад. Яъне зарфҳоро тоза мешӯянд дар оби ҷӯшида, албатта ки дохили он микроб надарояд, ва баъдан Муддати мадид ё бодринг, ё помидор, ё дигар маҳсулоте ки дохили он ошонида мешавад, онро ҳам тоза мешӯянд, сару нуги онро ҷойҳои зиёдтии ӯро мебуранд, дохили бонка хуб онро баробар мешинанд ва дохилашро аввалан пури об мекунанд, муддати 4-5 соат он дохили об меистад. Сабаб дар чи аст? Албатта бояд бодирингу помидоре ки дар офтоб ё хуб бо таъсири сояҳо агар шаклаш вайрон шуда бошад, обаш парида бошад, каме пӯчала шуда бошад, аз дигар он обро ба худ ҷабида шакли пештари худро ҳифз мекунад. Ва агар вайрон шуда бошад, ҳатман дохили вақте ки ба об мемонанд, мулоим мешавад, шаклаш муайян мешавад. Аз ин хотир ӯро аз дохилаш ҷудо мекунанд ва баъдан кабудӣ, хуб сирпиёз, барги ғор ё ки лавлови рис мегӯянд, онро болои ҳам мечинанд, баъдан аз болои он сабзавотҳоро мечинанд ва он барои ҳар як зарфи муайян миқдори муайян намак мекунанд, ки чунки чизе ки каме шур мешавад, албатта барои вайрон нашудан муддати муайян ӯро ҳифз мекунанд. Ба ҳамин хотир болои онро маҳкам мекунанд, 4-5 рӯз аввал меистад, дил пур мешавад ки вайрон нашудааст. Дар Тоҷикистони биҳиштосои мо фасли тобистон ҳукмронӣ мекунад. Дар 4 фасли сол ҳам гӯем агар хато намекунем, дар Тоҷикистони мо тамоми меваю сабзавот ба таври фаровон аст. Алалхусус айни замон фасли тобистон мебошад, тамоми меваи сабзавот, полезиҳо мавриди истифодаи шаҳрвандон қарор дорад ва айни замон шаҳрвандоне ҳаст ки барои захира намудан барои фасли зимистони худ консерваҳо омода мекунанд, аз меваю сабзавот ё аз полезиҳо омода мекунанд. Ва ҳар як зане ки ин намуди маҳсулот, яъне консерва як маҳсулотро барои зимистон захира мекунад, бояд ки қоидаҳои худ онро донад. Яъне пеш аз оне ки мо омода мекунем, мо бояд ки мева ё ки сабзавот ё ки полезиҳо бояд ки тару тоза бошанд, бо ҳавои хона мутобиқ намоянд. Аммо шишаҳое ки 2 литр ё 3 литр ё 1 литр, онҳоро бо оби ҷӯшомида шуста тоза намуда саропо мондан лозим ки оби даруни вай хушк шавад. Баъдан вақте ки мева ё ки сабзавот ё ки полезие ки барои зимистон мо омода месозем, онҳоро низ бояд шустушу намуда, бо ҳавои хона мутобиқ намуда, баъдан онро омода кунанд. Мо ҳамарӯза дар муассиса аз бозе ки маҳсулотҳои хоҷагӣ тайёр шудааст, аз хоҷагии ёрирасони муассиса ҳамарӯза 100-200 дона банка тайёр мекунем захираҳои зимистона. То дар давоми як сол 2000-3000 арз ҳар намуди маҳсулот мо захираи зимистона мегузаронем, тайёр мекунем. Баъде ки аз ташхиси районӣ омада гузаронидан, мо инҳоро ба ҷойҳои салқин бурда ба захираи зимистона тайёр мекунем. Мо ҳамчун як фарзанд ба пиронсолон хизматгузорӣ мекунем. Азбаски талаботи пиронсолон синну солашон ки ба ҳамин чиз ниёз дорад, мо ҳамаи ин захираҳоро ҳамасола тайёр мекунем. Аз нақли кадбонувон дар натиҷаи истифодаи маҳсулоти нодуруст тамизгардида ё риоя нагардидани шароити нигоҳдории он хатари гирифторшавӣ ба бемориҳо ба миён меояд. Бинобар ин риоя намудани тозагӣ, ҷудо намудани маҳсулоти хом аз пухта, нақс пухтани маҳсулот, дар ҳолати бехатар нигоҳ доштани маҳсулот, истифодаи об ва маҳсулоти хоми бехатар мебошад. Маҳсулоти консервашуда бояд ҳатман дар ҷои хунук ва ҳавои мӯътадил дошта нигоҳдорӣ шавад. Ҳамаи ами айзан вобаста ай шустан, ай маҳкам кардан. Нақс шушти банкара нақс тамиз кардӣ, бо нақс то мисол 1 сол мебарад, 2 сол мебарад, места ами помидор ягон корш намешавад. Дар хона 2 солаша дорам. Мемонам агар зиёдтӣ карда, яке вақте расид барвақт помидор шава бигирам бихӯрам, ӯ меиста дар ҳамҷо, ягон чизаш намешавад, баъд авқотш мекунанд, мехӯранд авқота. Вақте ки фасли тобистон аст, вақте ки омода намудем, мо бояд ки мо онро муддати 2-3 рӯз дар як ҷои бод ҳавои мутобиқ салқин ки вай бошад, бод ҳавои хона мӯътадил бошад, нигоҳ медорем ё ки ба таври саропо мегузорем. Агар дидем ки дар давоми 3 рӯз ягон дигаргунӣ дида нашуд дар дохили шиша, баъдан онро мо мебурда дар ҷои махсусе гузоштан лозим ки ҳавои ҳамон хона ё ки тагхона мебошад ё ки хона мебошад, бисёр вақт дар тагхонаҳо мегузоранд, бояд ки мутобиқат кунад. Ва баъдан вақте ки зиёдтар мо дар фасли зимистон аз консерваҳо истифода мебаранд, аз консерваҳо аз помидор, бодринг, аз боймиҷон ки дар баъзе ҳолатҳо ба заҳролшавӣ инсон оварда мерасонад. Аз ин лиҳоз мо вақте ки ба шаҳрвандон тавсия медиҳем ки Хуб аст ки аз ҳамин боймиҷон зиёдтар заруршавӣ ба чашм мерасад. Аз ҳамин агар омода накунанд, хубтар, беҳтар мебошад. Аз оне ки аз боймиҷон омода мекунанд, аз дигар намуди маҳсулот омода кунанд, ин бехайф мебошад. Барои мураббо чандон сахт маҳкам кардани зарфҳо он қадар шарт нест, гарчанде имрӯз маҳкам мекунанд. Яъне мураббо вақте ки хуб ҷӯшонида шавад, қиём шавад, албатта қиёми ӯ ҳеҷ гоҳ вайрон намешавад. Фақат болои он бояд чунон пӯшонида шавад, ки яъне ба дохили вай ҳаво нарасад ва микробҳои зиёдатӣ наафтанд. Он худаш шакли худашро агар хуб қиём шуда бошад, ҳифз мекунад. Дилхоҳ мева, мураббои дилхоҳ мева вайрон намешавад. Яъне пештар дар дохили сателҳо, яъне фақиру зарфҳо, дар дохили хумҳое ки мо гуфтем, ҳатто дар дохили хумҳои бесир ҳам мурабборо нигоҳ медоштанд. Танҳо сирдор, чунон гуфтем, барои очорида шудан, меваҳои туршонида шуда ё ки сабзавоти туршонида шуда нигоҳ дошта мешуд. Дар фасли зимистон бадани инсон ба витаминҳои зиёд эҳтиёҷ дорад, аммо дар ин мавсим нархи сабзавот ва меваҳои тару тоза дар бозорҳо гарон аст. Қисме аз онҳоро ёфта намешавад. Бинобар ин мо бояд ҳоло маҳсулоти консервашударо захира намоем. Ин беҳтарин роҳи бо минералҳо ва витаминҳои зарурӣ таъмин намудани оилаҳо мебошад. Ба фикри ман ин солҳо дар тамоми хонаҳо, дар тамоми ҷумҳурӣ ҳамаи занҳо, ҳамаи кадбонуҳо ин корро мекунанд. Барои иммунитети одамон ба қувват шудан, баланд бардоштани иммунитет, барои зиёд намудан, бой гардондани витамин дар организм, ин чизҳо барои мо шарт ва зарур аст. Бинобар ҳамин мо дар тобистон бояд ки ҳамаи ин захираҳоро зиёдтар намоем. Ҳамин сол хеле бисёр хӯришҳо кардам, кампо аз шарбатҳо маҳкам кардам, мураббо маҳкам кардам, бодринг салонӣ кардам, 200 банка зиёд маҳкам кардам. Аз ҳама чиз, аз ҳамин мураббо, аз аввали баҳор ҳамин мураббо ки аз ҳамин охири баҳор мураббо сар мешавад, ҳамин мева сар мешавад, то охири тобистона маҳкам мекунам. Вақте ки мо дар фасли зимистон агар онро мо омода кардем, дар фасли зимистон вақте ки мо кушодем, агар бояд ки якум мо бӯй кашем, ки бинем ки дар кадом ҳолат қарор дорад. Вақте ки болои ҳамон шишаро дида назорат кардан дар кор, ки дар кадом ҳолат қарор дорад. Агар болои шиша агар ягон донача ягон тағйирот агар бошад, агар хуб аст ки хуб мешуд, аз он мо бояд ки истифода набарем. Масъала дар фасли зимистон аз заҳролшавӣ мо чӣ хел дар боло қайд кардем, аз помидор, бодринг, бисёртар аз боймиҷон ба чашм мерасад. Мо бояд ки шаҳрвандонро зарур аст ки дар вақти омода намудан мо бояд ки аз нозукиҳои тарзи омода намудани ҳаминро мо бояд омӯзем, баъдан омода кунем ва захира кунем. Ва дар ҳолати пеш аз истеъмолам мо бояд ки ӯро аз назар гузаронем, бинем ки агар ягон дигаргуниҳо дар ҳамон шиша дар дигаргуниҳо нест, баъдан мо метавонем ки аз онҳо истифода барем. Истеъмоли хушкмеваю сабзавоти бастабандшуда дар зимистон норасоии витаминҳоро бартараф намуда, иммунитети инсонро дар муқобили вирусҳои мавсимӣ пурқувват менамояд. Зеро дар фасли сармо норасоии витаминҳои А, Б, С, Д ва хлориди калсий мушоҳида шуда боиси хуруҷи бемориҳои мавсимӣ мегардад. Оилаҳое ҳаст ки бештар ширинӣ истеъмол менамоянд, нисбати он сабзавотҳо ширинӣ бештар дар зарфҳо нигоҳ медоранд. Баъзе оилаҳое ҳаст ки мисол бештар писанди онҳо сабзавотҳо аст ва махсус аз сабзавотҳо ба таври хӯрок ҳам гӯем хато намекунем, хӯрокҳои махсус омода мекунанд, дар зарфҳои шишагӣ нигоҳ медоранд. Ва инчунин дар ҷойҳои бениҳоят салхин ки он ҷо барои нигоҳ доштани ана ҳамон зарфҳои шишагӣ мусоид бошаду он хӯрок, он мураббо, он афшурае ки омода кардан бо як сифати худро дигаргун карда дигаргун накунад, чунки ба саломатии инсон низ агар дар ҳолати вайроншавӣ, яъне ки дар ҳолати ганда шудани ҳар як хӯрок ё ки мураббо омода расонад, ба саломатӣ зарари зиёд дорад. Мо боз инро ман гулро андохтем, мана шакарашро андохтем, баъд оби ҷӯш омадагӣ, ҷӯшида истодагӣ андохта, баъд боз даҳа маҳкам кунако маҳкам мекунем, пару кара мемонем. Пару кара, буғ кара пӯшонда мемонем то 2-3 рӯза. Баъди 2-3 рӯз боло мекунем. Агар ки ягонташ нодуруст бошад, мумкин ягонгар вай мекунад ва иша ба истифода наметиҳем. Агар нағз истифода ва юша истифода наметиҳем, истифода мебарем. Дарахтони олчабандак, гелос варени кард, мураббо пухтем. Инҳо барои касалиҳои асаб, қанд, дил беҳад ниҳоят чӣ дорад. Беморӣ ба бори ҳамин бемориҳо фоиданокиш бисёр як чи мисол чиҳо ҳастанд ки меваҳое ҳастанд ки табобатӣ мебошанд, ба ҳар як одам ин табобат мебахшад, ё ин ки дар маъракҳо ё ки дар саҳри оши наҳорда ҳами истифода мебаранд, дар ҳами мисол дар зиндагӣ ҳамиёра. Бояд зикр кард, ки имсол дар партави супоришҳои Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳар як хоҷагӣ ба масъалаи истифодабарии қитъаҳои наздиҳавлигӣ ва омодагӣ ба зимистон масъулона муносибат мекунад. Қариб ҳар як оила ба консервакунонии меваҳо ва сабзавот барои зимистон машғуланд. Бисёре аз оилаҳо дар ин мавсим зиёда аз 600 то 1000 банка консерва маҳкам мекунанд. Салат бошад ва зверобой бошад, як дам ба ҳамин ҷӯшид маҳкам кардан мегирӣ. Ин ҷӯшида ҷӯшида об ҳамин обаш қоқ мешавад, фақат рӯғанаш дар боли ваяш меистад. Тамом. Ҳоло инҷа бо ҳоло бо мо бақлаҷон меандозем. Ҳоло ин камтар об тияду вай шавад, баъд ахираш ин бақлаҷон ки даро мепазад. Ҳама дер пухтанаш ин сабзи қати чеснокаш. Ино дер мепазанд. Барои анамо. Ин камаш ба як 60-70 банка мешуд. Агар 1 литра бошад, хат 2 литра бошад, мумкин ягон 40-50 та мешуд. Агар икра каме вайрон шавад, барои организм бениҳоят зарари калон дорад. Вайро хӯрдан дар кор нест. Каме агар дар дилатон нашавад ки ҳамин вайрон шудагӣ бошад гуфта, ҳатман партофтан дар кор, онро хӯрдан дар кор нест, ки икра бениҳоят чизи нозук мебошад. Бисёртар ҷӯшондан дар кор, ки оби вай хушк шавад, равғанин кардан дар кор, намакашро дуруст кардан дар кор, бояд ки напарад. Агар ҳамин чизҳоро эҳтиёт кунем, мутмаинем ки намепарад банкаҳои шумо. Ина ҳар кас пухта наметавонад. Ин барои ки ин беҳад чизи нозук ай, кун як 10 сол боза ҳам хеле карсонем, хай кун рости гап ягон вай накарсонем. Ман ин маҳсулотама 2 сол гарантия метиҳам фақат. 2 сол баъд бемалол хӯрдан мумкин. Ман ҳозир айвайсола чизом, айвайсола ино баам карда мондаги ҳолам истодааст. Мо бисёртар дар фасли зимистон истеъмол мекунем. Будан ҳолатҳое ки аз як оила 4 нафар, 5 нафар вақте ки аз ҳамон консерваи боймиҷон истеъмол карданд, баъдан консерваи бодринг истеъмол карданд, заҳролуд шуданд. Онҳо бисёртар заҳролуд мешаванд ва нишонаҳои аввали он ин дилбеҳазурӣ, қай кардан, дарди шикам, партов партов, баъдан ҳарорати баланд пайдо мешавад. Агар баъди истеъмоли агар ҳамин консерваҳо аз боймиҷон ё ки помидор ё ки бодринг чунин нишонаҳо пайдо шуд, онҳо метавонанд дарҳол ба табиби сироятшиноси минтақаи худ муроҷиат кунанд ва аз рӯи тавсияи табибон табобатро ба роҳ гузоранд. Дар ҳолатҳое ҳаст ки дар баъди истеъмоли чунин консерваҳо баъзе дигаргуниҳо дида мешавад ва шаҳрвандон ба табобати худсарона машғул мешаванд, ки ин албатта оқибати нохуб дорад ва мо чӣ қадар агар дертар ба табибон муроҷиат кунем, ҳам қадар ба дигар оризаҳо ворда мерасонад. Аз ин лиҳоз вақте ки дар шаҳрвандон агар чунин нишонаҳо пайдо шуд, онҳо метавонанд ба табибони худ, ба табибони сироятшинос муроҷиат кунанд, сари вақт худро ба табобат фаро гиранд ва боқимонда ҳамон консерве ки ҳаст бояд ки аз хона бурда дар як роҳи дур онро бо нобуд созанд, то ин ки ба дигарон зарари худро нарасонанд. Тобистони тирамоҳ барои ҳар як кадбону мавсими ҷамъу бастабандӣ, хушконидани меваю сабзавот ва дигар зироатҳои кишоварзӣ мебошад. Кадбонуи беҳтарин дар баробари пухтупаз бояд ҳунару малакаи мевахушконӣ ва бастубанди нӯшобаву мураббо ва хӯришҳоро дошта бошад. Лабҳое ки ҳамин даҳанак банка ба вай мешавад, бояд ҳамаш яклух ҳавор шуда маҳкам шавад. Агар ягон лабаш, ягон тарафаш мондагӣ бошад, нағз маҳкам накунем, ҳаво дарояд, ҳамин хӯриш даруни ҳамин ба вайрон мешавад. Ҳаво ки даромад, вайрон мешавад. Барои ҳамин аз ҳисоби ҳамин мо бояд нағз маҳкам карда, боз як бор дига ҳама тарафашро дида, санҷида ки ҳама тарафаш маҳкам шуд ё не. Баъд аз ин инҳоро бояд дар ҷои вай монда печонем. Дар ягон дастархон ҳама инҳоро печонда истад. Аввал як шабонарӯз бояд дар як ҷои салқин, лекин дар ягон чизи гарм печонда мемонем, то ин ки як шабонарӯз ҳамин дарун ба дарун ҳамаш меваош қатӣ вай шавад, пазад, вай шавад. Баъд аз оне ки як шабонарӯз ки гузашт, баъд инҳоро гирифта дар ягон ҷои салқин мемонем. Дар рӯсто мардум маҳсулоти аввалияи ғизоиро на танҳо барои зимистон, балки ба қадри эҳтиёҷи солонаи оила, яъне то ҳосили оянда захира мекунанд, зеро дар фасли сармо талабот ба маҳсулотҳои гуногун зиёд мешавад.